ҳамада салом алейкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар имрӯза навор 12 мошини фурӯшӣ дорем. Навора бо диққат то охира тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш накунед ва бародарое ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед ва шахсое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинҳои мехостаашон хабардор шаванд, дар зери видео дар комментария нависен ва мо бошад дар навори оянда кӯшиш мекунем пешкаши шумо мекунем. ва бародарое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо ина дар рӯи экрани шумо мебарояд ва мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. бародаро, дастгириро фаромӯш намекунем. курс бошад 1000 рубл 138 сомони тоҷикӣ. рафтем. мегзарем ба қисми эълонҳо. Якум мошини фурӯши Opel Astra F соли барориш 1996 дар кузуфи хетчбек, рангаш боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтаи соҳибаш 28 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 201 000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дастгирии моро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. дуюм мошини фурӯшии Mercedes Benz E-Class соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, объем мотор боша 2.8, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтаи соҳибаш 35 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 252 000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. харидори аниқ боша гуфта савдо карда мешавад. сеюм мошини фурӯши Opel Astra G соли барориш 1998 дар кузуфи хетчбек, рангаш боша сербиристи, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, балонош навай гуфта кондитсионер дора, 4 дарош электропакет дора, газа умуман дидагӣ нест гуфта мошин фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтаи соҳибаш 29 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 209 000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯши Daewoo Nexi соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. фавран фурӯхта мешавад. нархша боша гуфтаи соҳибаш 12 500 сомони тоҷикӣ. харидори аниқ боша савдо карда мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯши ВАЗ 2115 соли барориш 2006 дар кузуфи седан, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтаи соҳибаш 18 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 129 000 рубл. марҳамат шахсони харидори аниқ боша савдо карда мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯши ВАЗ 2109 соли барориш 2004 дар кузуфи хетчбек, рангаш боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш 4 балони нав дора,
фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша бошад гуфтаи соҳибаш 14 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 100 000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ BMW 3 сери S соли барориш 2001 дар кузуфи седан рангаш боша серебристи объем мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша боша гуфтаста 35 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 252 000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Mercedes Benz K-Class соли барориш 1994 дар кузуфи седан рангаш боша сафед объем мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош 100% гуфта кондитсионер дора 4 электропакет дора гази простой задагӣ мошин задагӣ надора гуфта фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша боша гуфтаи соҳибаш 36 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 259 000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ Opel Zafira соли барориш 2001 дар кузуфи универсал объем мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибаш кондитсионер дора фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша боша гуфтаста 47 500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 342 000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. харидори аниқ боша савдо карда мешавад. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Hyundai Sonata соли барориш 2008 дар кузуфи седан рангаш боша сафед объем мотор боша 2.4 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша боша гуфтаи соҳибаш 62 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 446 000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ BMW 5 сери S соли барориш 1996 дар кузуфи седан рангаш боша серебристи объем мотор боша 2.5 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибаш задагӣ надора фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша боша гуфтаи соҳибаш 40 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 288 000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2115 соли барориш 2002 дар кузуфи седан объем мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша боша гуфтаи соҳибаш 11 500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 82 000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. харидори аниқ боша гуфта савдо карда мешавад. ва бародарои азиз, имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. дастгирии моро фаромӯш накунед. то навори оянда худованд нигаҳбонӣ ҳар яки мову шумо бошад. хайр.